ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, балечикои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан. Ирӯз 30 декабри соли 2024 барои шумо навор кардем. Навора тохи тамошо кунед. номеро барои реклама кардан замин, мошин, хона чизе боша рӯй кунед. навори баъдна реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳаста як дона трактор рӯй кардан, хонаи арзонак дар ноҳияи Файзобод рӯй кардан, хонаи арзонак дар Данғара рӯй кардан, хонаҳои арзон ва квартираҳо дар дохили Душанбе ҳастанд. хулас навори ҷолиб, то охир тамошо кунед. аз ноҳияи Ҳамадониям хонаи арзон рӯй кардан. нафари дар кор ки навора то охир тамошо кунад, адресора гӯш кунада, хонаҳои маъқула занг зада бихара. лайкора мезанем, ютуб канали Саудо ТВ да подписатсия мекунем. ҳамин масъалаи тамошои видео ютуб дар Русия чӣ хел боша, VPN, без VPN, масъалаи лайко беҳад систай. ҳамин масъаларо дар комент нависен, подписатсия кунен. ман навора сар мекунам бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз умми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз умми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ рӯй кардан дӯстони азиз дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор 402. се дар хона плюс бо веранд, 8 сотих замин масоҳат дорад. ана ҳамин хонаи назди ҳавлигӣ бояд дарҳол савдо карда шавад. рақамҳои мебинед 690 ахираш ҳам дастӣ, ҳам телефон, ҳам ватсапай кор мекунад. хоб дорои се хона 8 сотих, ду хонаш 6 ба 3, як хонаш 4.5 ба 3, коридор бошад 1.5 ба 5, веранд 3 ба 4.5, як хона без ремонт, масҷид наздик, мактаб наздик, беморхона наздик, ҳамагӣ 10 мақсад минута роҳ ҳастай. свет об дора аз роҳи мошингард хона мега. хона аз роҳи мошингард роҳ масофаш 15 дақиқа ва вақт дора. ҳуҷҷат надора, қарор дорад. нархи хонаи мебинед бояд мақсад савдо карда шавад. сирошна бо нархи 230 000 сомонӣ бо арзониш мекунанд. агар аз номи ютуб канали Саудо ТВ дӯстон шумо занг занед. 230 муомилаи хубам дора. ҳамин хонаҳо чӣ хел мебинед, ремонтҳои фасони хушрӯи кардагӣ сирошна. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯй кардан ки дар ноҳияи Ҳамадонӣ. ана ин хона дар Московст ки Мир Саид Али Ҳамадонӣ дар пушти МЧС кӯчаи Истамбулда қарор дорад. хона мақсад сеюм кӯча, ду хона як веранд, 7 сотих замин масоҳат дора. рақамҳои дастӣ ахираш 447 ё ки ватсапаш 030. ҳози занг занен, боз маълумоти бештар оиди хона аз соҳибхона бигирен. чӣ хонае ки мо навор мекунем, рақамҳои соҳибхонара худшам мемонем, ҳамода занг занед дӯстон. ҳуҷҷатҳо 100% техпаспорт сертификат дора. ремонти хона падабой кардагӣ. мақсад қарздор ки ҳастанд ба ҳамон хотир савдо карда мешавад, ба ҳамон хотир мефурӯшем, арзониш монда меган. ин хеле ки бачаҳо азиз, ҳамин ютуб канали Саудо ТВ да подписатсия кунед. ҳолатҳои мешаванд хеле хонаҳои арзон сирошна меғалта мебошанд. ин хонаро 140 000 сум меган. ӯ мақсад суми нест, каси успет кард бошава. ва дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ рӯй кардан ки дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Сино, ҷамоати Вашгирд. нархи хона 130 000 сомонӣ. ду хона 8 сотих масоҳат дорад. ду хонага мақсад рақамҳои 64 ва рақамҳои 86 ватсап шунай. тагаш подвал, хобания дар дарунаш, ошхона дорад. 30 то дарахти мевадиҳанда дорад. муомилаи созам мекунанша. ҳуҷҷатҳо 100%, мактаб, медпунк дорад, об свет дора. беҳуда занг назанед. ҳамон нафарое ки серьёзни харидор ҳастанд, ҳамо занг занад.
мақсад нитол ки ҳамин хона дӯстон, ҳамун кадом хонае навор мекунем, просто беҳуда ва баҳуда занг назанем бачаҳо азиз. ҳамин серьёзни конкретни харидорӣ занг занем. мегзарем ба чорумин трактори фурӯшӣ. трактор Т28 рӯй кардан ки дар шаҳри Турсунзода, Регари Пешина бо тиличкаш мега. Як тиличка ҳам дора, падарка. Як тиличка балони нав, хоб майда, яъне боз як тиличка падарка. Трактор ягон камбуд надора. нахаду айни ҳол гаштестай. нархи трактор бо тилишкаш 55,000 сомонӣ. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап шонда ҳозир занг занед. ҳамин тракторро мебинед дӯстон, бояд ки срочно акада сум дар кӯбдааст ва ҳам хотир арзонаш мондан. касе ки хулас мехара, ҳамин тилишкашав анаи плукаи чай, ана ҳамиш падарка. фақат дӯстон серьёзни харидору занг занед. трактор нахаду фурӯшӣ. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 ҳуҷра масоҳати 6 сотих замин дорад. хона ҳарчанде ба семенблокам бардоштагӣ боша, проекти фасони хушукагай, деҳада мардум зиндагӣ дорад, свет бурдан. шаҳри ваҳдат, деҳаи Истиқлол, як деҳа аст ку деҳаи нав бо номи Истиқлол. хона дар шаҳри ваҳдат, Истиқлол, 4 хона, 6 сотих замин, срочно фурӯхта мешавад, раста фасон. хоб ҳамин хеле ҳолат инами састаяни каданша барои забор бо битонаш рехтагӣ тапатайёракай. кадоме ки мехара муомилаи соз мекунанша. нархи ҳамин хонае ки мо навор кардем, як тараф маҳкам кардагӣ, ду тараф маҳкам кардагӣ, поён ва бараш 170,000 сомонӣ меганша. шумо дар 170,000 ана ҳамин хонара метавонед занг зада харидорӣ кунед. 46-20 номерои соҳибхона дӯстон. мегзарем ба шашумин замини фурӯшӣ. ҳамон нафарое ки хоҳиш кардем ки Саудо ТВ замин аз дохили шаҳр навор кунем, мо ҳам кам-кам ба назар мегирем бачаҳои азиз, вақте ки ёфта мемонем. замини фурӯшӣ дорои 6 сотих. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. ватсапшон 9393. ассалому алайкум дӯстони азиз. 4 тараф маҳкам кардагӣ, замин ҳамвор, свет ову қоидавӣ ҳамаш ҳастай. дар тарафи Чимтепа дарёбод занг занен. телефон ки нагирифт, рақамҳои ватсап 9393. ватсап дам нависен, ҷавобтон метиҳа. ҳамин замини мебинен, нигоҳ кунед, 145,000 сомон мега. 145,000 дар дохили ями Душанбе ҳам ихели нархҳо хулас камай. редка меғалта. успед каден мақсад кадоми подписатсия кард, ҳолатҳое мешава, арзонаш ҳоло мекуна, мегира. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар 3 этаж. квартира коробка, 2 ҳуҷра, 50 метри квадратӣ, шаҳри Кӯлоб, 9 микрорайон дар қарор дорад. 210,000 сомонӣ нархи квартира. срочно дар лаби раҳ, 9 микрорайон. ҳуҷҷатоша мекунем, меган ба номтон мекунан, уже метонан дароян ремонта сар кунан. касоне ки мехара, хулас ҳамон нафаре ки мақсад мехарен, метонен омада ремонтона сар кунен. 3 тиреза дора, ҳамаш айлаби раҳ. нархи ахирша мега 210,000 сомон квартираи коробка 2 ҳуҷрага дар 3 мошиёна. хоб нафарое ки харидор ҳастанд, марама занг занен. ҳамин наворда бачаҳои азиз, чӣ қадаре ки метавонед лайк монен, пастед нираз лайкотон беҳад камай дӯстон. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. ҳамин як савол тем бачаҳои азиз, ҳамин ютуб дар Русия чӣ хел кор кестай? ҳамин пастед нираз як ҳафта мешавад, шумораи лайкҳо камай. ман фикр мекунам ки ҳамон VPN-отон даже лайк монда ҳам намешавад чи? ҳамин хеле бачаҳои азиз, ҳамин савол дар ҷавоб диҳен. ман намедонам лайкҳо бисёр будан, просмотрҳо зиёдтар будан. ҳамин рӯзе ки овозаш биромад ки дар ютуб дар Русия соз кор накестай, через VPN тамошо доранд, лайкмонӣ суст шидай. баъд ҳамин тамошобинон шумораш кам шида. ҳамин масъала чӣ гап бошад? дар комментария нависен, нашуд масъалаи тамошои ютуб дар Русия. ҳар кас хоҳишай, ҳаматон фикротон нависен ки мо фаҳмем.
лайк мондан мушкил шидай, осон шидай. Нашоти хона хуҷандай, кӯчаи калелин 239, 2 метаж 40 квадрат, 2 ҳуҷрага, 210 та квартира. хоб ба чиз шура савдо мешавад, 210 та муомила кунед. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки 2 ҳуҷрага квартира, 5 этаж 60 квадрат метр дар сеюм микрорайони шаҳри Турсунзода, Регари Пешина қарор дорад. рақамошон 23 23, ахиршай метавонед занг занед. дар сеюм микрорайон меган 2 ҳуҷрага 5 этаж 60 метри квадратӣ. хоб бино ҳамин ҳолат кардагӣ, техпаспорт дора, ҳуҷҷат дора, сатвоиза ҳай. чихел мебинен коробка кардагиай. маълумоти бештар аз соҳиб мулк мегиренда 245 000 сомонӣ нархи квартирара муайян кардиянд. дӯстон азиз, худодон бо зангзанӣ масъя кунед. наворои Савдо ТВ вақте ки маъқултон шида боша лайк занед, дар аму комментара нависен ки Савдо ТВ ба пеш. вақте ки навора тамошо карден лайкош қатӣ падилиса қатӣ падерша кунем бачаҳо азиз. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки 1 ҳуҷрага квартира, 2 ошёна 47 метри квадратӣ. ин квартира дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ бо нархи 320 000 сомон савдо карда мешавад. хона рӯ ба рӯи 7 махтар, поёни корвон, хона ремонтталаб мебошад. чихеле ки дар расм дидасен, савдош мекунем бо нархи 320 000 сомонӣ. сериёзи нафаро харидорои конкретни боша, муомила каму беш боз дорад. ҳамин қа ки срочно хонара бояд савдо кунем. 2 этаж 47 метри квадратӣ, як комнатага, 320 000 сомонӣ бо каму беш муомила дорад. дӯстон, ҳамин Савдо ТВ тикток, инстаграм дора бо номи Савдо ТВ. дӯстон, дар оҷа мо хонаҳое ки живой видео мекунанд, рӯй мекунанд, навор мекунем, гузашта тамошо кунем. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки 1 ҳуҷрага квартира дар 2 ошёна 30 метри квадратӣ, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 1 ҳуҷрага. амхирем 2 этаж 30 квадрат, отопление дора, техпаспорт дора. Душанбе, ноҳияи Сино, территория Маяковский. хоб коридори дароз дора, дига ҳамаш даруни хона дай, ҳоҷатхона, мисол кухни, баня, ҳоҷатхона, ино ҳама дохили хонаан. дар дохили хона мақсад ки квартира ки аст дохили хона мешавад. нархи ҳамин квартира 310 000 сомонӣ мега. шумо дар 310 000 сом ҳамин квартираро метавонед бихаренда даромада ҳози зиндагиро сар бикунед. дӯстони азиз, марамад аз номи ютуб канали Савдо ТВ ҳози зангзада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба 12-умин хонаи фурӯшӣ. дуҳуҷрага квартира астае ки дар 6 этаж 60 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе, территорияи Зарафшонда қарор дорад. дуҳуҷрага дар 6 этаж. хоб мега ки мансард дай хонамон, хонаш дар мансард, болои болоам, 60 квадрат метр, обсвет, ҳуҷҷато ҳастай, рӯпарӯи бозорчаи Зарафшон, 400 метр боло тарафи ҳавлиҳо мешавад. хонамон дар мансардаш қарор дорад. нафарои харидори серьёз ниёз занг занен, маълумоти бештарша аз соҳиби ҳамин хона, аз соҳиби квартира бигирен. чихел мебинен хона ба падабои тапа тайёрай. ҳамин хелам метавонен ки зиндагӣ кунен. ҳастаи нафарои ки аз Русия занг мезананд, срочно хонамон дар кор, хел шароито қатӣ ягон дар мечаспанен, зиндагиро сар мекунен. мақсад боз пул бошад, далши ремонтш мекунен. мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ 6 ҳуҷрага, масоҳати 7 сотих. ин хонара бинен чӣ хел зӯрон. тамошо кунем, маълумотро гӯш кунем, баъд нархша дар ахирш мегем. хоб бобоҷон Ғафуров кӯчаи Садовида қарор доштааст. канализатсия дора,
خب چخیلی بینید چخیلی هلند بهترین حالت عاقل دارد، مساحت 7 سوتیخ، پدول دارد، بانیه فاسون دارد. خب مکتب صدیق اینو در نزدیکیشان سویت پستیانی آبش پستیانی هسته. کدومی که میخره پروسته زندگی شاهانه میکنه. نرخی همین خونه 800,000 سومونی. میدونم کمتر قیمته، اینه که هسته نفروی که خریدار هستن مقصد میخرن 800,000 سومونی. و دوستان عزیز چیزی که یافتیم نوار کردیم، چیزی که روی کردن، چیزی که خویش کردین، زمین گفتین همش ماندیم. همین نوارا کدومی توقی تماشا کرد پبرز که در کامنت نویسه که ما تماشا کردیم. لایک را خوش همتون بجخیم باش عزیز. نمرای ما برای رکلام کردن ماشین، زمین، خانه، کوارتیره چیزی باشه در واتساپ روی کنه رکلام کا فروش نمیگذاریم. نشاطی آدمایی که комната میکوین کو خیلی аренда کوارتیره، аренда комната یا نفرایی که خانه هاتون аренда میسپرین، برداری که زمینشون در کره در کامنتاریا می نویسین. فقط در واتساپ نویسونین، نواری باید نه اعلانتون میکنیم یافته میتیم ان شاء الله. لایک را مونین، ماکسیمال подписаться کنین، زنده و سربلند باشین.